Бачаёча чашмо табу пӯшихта дар канали Савдо ТЖ СК. Ассалому алайкум. Имрӯз 9 декабри соли 2023 1000 рубли русӣ баробари ба 118 сомонӣ. Дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кунед, ки ма дар чӣ рӯй кардагиам ва чира гап мезанем. Бочкаи 25 тонаҳа ҳастай, бардори азиз, бочкаи 25 тонаҳаи фурӯшӣ. Хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Данғара, ноҳияи Восе, шаҳри Кӯлоб. Як дар шаҳри Душанбе квартира дар кураи Тучанс, ма дар кураи дар видео гап мезанам. Якай дига монда ай шаҳри Ваҳдат замин дар коршдагиай. Бардори азиз, квартираҳои арзон ҳастай дар ноҳияи Панҷ, квартира ҳастай дар шаҳри Левакан ва як квартираи арзони дига ҳастай дар шаҳри Ваҳдат. Қызиқи видео ҳамияе ки як хонаи заминияй 40 000 сомониш мега. Бардори ғарибон, шумо метавонед ки як хонаи заминира 333 000 рублда бихарен. Ин видео гарения, бардори азиз, хоҳиш мекунам видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунед. Барои меҳнатҳои мо як дона лайкира бичиқен. Касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки ай ҳамин канал замин, хона, квартира бихарен, каналда подписаться кунед. Анаки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана, Бобиҷон. Лабай. Мошиноро дидем? Ҳо, дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. Бача. Ана, вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон, ки даромад, аз ҳамин Хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. Бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. Бале. Эй, нувераҳакои бобош, шумо фаҳмидед, ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будай. Шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. Бачаи ачкидор навора сар мекуна. Бо мегӯянд, ки дар ноҳияи Панҷ квартира нестай. То вақте ки Савдо ТЖ зиндай, дар любой ноҳияи Панҷ квартира меомтон, дар любой ҷош. Бардори азизи, квартира дешен қарор дорад дар ноҳияи Панҷ, пеши бозорда, точкаи зурай. Квартира дар ноҳияи Панҷай, пеши бозор, дом чоретаҷа. Духонага квартира дар сеюм этаж қарор дорад, 47 квадратай, ремонташ миёна гуфтагиай, ову свет мега ҳастай, ҳуҷҷатор 100%. Нархи квартира 225 000 сомонӣ. Бовар ки, беҳтарин нархай. Бардори азиз, квартира дар ноҳияи Панҷ, 225 000 сомон. Касе харидор бошен, ҳозир занг бизанем, бигӯем ки номероро ай канали Савдо ТЖ гирифтам, шумо дабо нашод нархиш арзон мекуна. Номерои поёнгиш WhatsApp дора. Оле гиҷо саросимаӣ, дар ин видео чизои арзон бисёр ай. Хоҳиш мекунам, видеоро то охириша тамошо кунед. Бардори азиз, бочкаи фурӯшӣ дар ноҳияи Панҷ, 25 тона. Бардори азиз, ҳисоб ки ки чандта печка мешава. Бардори азиз, бочка 25 тона дар ноҳияи Панҷ. Ана, мешава ки мисол барои ов истифода бариш, ё мешава ки мисол печкаш кунӣ, бифурӯшӣ. Хулоса, чизи зурай, союзиай, оҳанаш бақувватай, оҳанаш ғавси хушрӯай. Бардори азиз, нархиш 20 000 сомон. Номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед, маслиҳат кунед, мумкин ягон каса дар кор боша. Яду бародар ай Москва, бардори азиз, дар комментария нависанд, ки ягон хонаи арзон ай ноҳияи Рӯдакӣ бимон. Ина, бардори азиз, як хонаи беҳтарин агап мезанам. Соҳибаш даст срочный пул дар кора. Бардори азиз, бо диққат гӯш кунед. Ай ноҳияи Рӯдакӣ ай хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки пешина номаш Ленинский район, деҳаи Ҳасанобод. Да ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ҳасанобод, 4 сотих заминай, се дархона ба калидорош кардагӣ, верандам дора, баня, кухни дар даруншай, ремонти хонаҳо миёнай. Бардори азиз, обу свет мега ҳастай, ҳуҷҷатор 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ошхона, ҳоҷатхона, ҳезмхона доштай. Бардори азиз, соҳиби хона да гуфтесам, ки срочный пул дар корай. Нархиш 130 000 сомон. Касе харидор бошем, бо арзон мешава. Салому дуруди бепоён ба кулли хоҳарон, бонувон ва модарони меҳрубон. Имрӯз хостам ҳамаи шуморо ба кор даъват кунам. Хоҳарону апаҳои хонашин, кор дар ширкати Атомӣ бениҳоят осон аст. Балҳои шахсии худ намесӯзад, аз ваниҳо намеафтед. Таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба пеш мебарем. Ширкати Атомӣ корейтский косметика буда дар Европа машҳур гаштааст. Ширкати Атомӣ бо маҳсулотҳои худ ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст. Дар ширкати Атомӣ зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику узбек кор карда ба зинаҳои баланд расидаанд. Ногуфта намонам, дӯстони азиз, ба наздикӣ ширкати Атомӣ филиалша дар Тоҷикистон мекушояд. Пас биёед даст ба дасти ҳам ниҳода корро пеш мебарем. Пас хоҳарони азиз, барои ҳамкорӣ банда занги телефони шуморо интизорам. Ай ҳамат хоҳиш мекунам, бардори азиз, тамошо карде сабошен ядона лайкира барои меҳнатҳои мо биҷиқен, беҳтарин мешавада. Дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбари кӯҳна. 8 сотиқ заминай, 2 дархона ба калидоруш кардагӣ, ба ният дар дарунаш будай. Бардори азиз, ремонти хона коробкае чӣ хеле ки дар сурат десен, обу свеч мега ҳастаю миёриш тамом. Ҳуҷҷатҳои хона 100% будай, гирди атроф шуда ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. Деҳа, бардори азиз, обода уже. Нарша гуфта ки 40 000 сомонӣ бугӯ. Марҳамат, бардори азиз, 8 сотиқ замин, 2 дархона дар ноҳияи Данғара, 40 000 сомон. Ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбари кӯҳна дай. Маълумотша дар бар экран нависагим, занг зада маслиҳат кунед. Бачаёча, агар дар Россия бошид, шумо табу пӯши хита дар Душанбе ист ки ина, бардори азиз, як кадаи шаҳри Душанбе квартира дар курай. Ки квартира дора, даст вардора дар комментария. Як кадаи шаҳри Душанбе 2 комната квартира дар кор шидагиай, тарафи 103 микрорайон ё тарафи политехникум боша. Ай 2 этаж то 7 этажа, бардори азиз, касе ки дошта бошен, инами якада занг бизанен, номерои телефонаш WhatsApp дора. Чӣ хеле ки гуфтам, а 103 микрорайон то политехника, мисол то ҳами территорияра, ай 2 этаж то 7 этажа боша, квартира мехараем, бародар. Бардори азиз, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. Касе ки ай шаҳри Ваҳдатем, бо диққат мара гӯш кунен. Як када ай шаҳри Ваҳдат 2 сотиқ замин дар курай. Сотиқш мега $1000 ё ин ки $1200 боша мешава. Бардори азиз, 2 сотиқ замин дар курайша, сотиқш мега $1000 ё ки $1200 боша мешава. Ягон кас, бардори азиз, боша, айлави замин шам 2 сотиқ мусол бифурӯша, бо хуб мешава гуфтагиай. Бардори азиз, маълумотша дар бар экран нависагим. Чӣ хеле ки гуфтам, ҳами якада 2 сотиқ замин дар кор шудагиай, то чанд сма дар курай дар рӯи экран нависагиам. Бардори азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. Мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. Дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Шатал. 6 сотиқ замина, 2 дархона ба калидоруш кардагӣ, баня кухни дар дарунаш будай. Ремонти хонаҳо коробкаи, бардори азиз, чӣ хеле ки дар навор дидесен, обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%, гирди хона маҳкамай, як камаз шебен, як камаз қим овардагиам, бардори азиз. Нархи хонара 150 000 сомон мега, арзон мешава, алишам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. Бардори азиз, чӣ хеле ки гуфтам, нархи хона 150 000 сомон. Мисол дар шаҳри Душанбе квартирарам дошта бошен, алиш мекунад. Барои маълумоти бештар, бардори азиз, дар ҳамин рақамҳо занг мезанем. Бардори азиз, мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза. Бо диққат гӯш кунед, як хонаи фурӯшӣ ва алишира гап мезанам. Ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Восе, ҷамоати Тугарак, деҳаи Шобика. 6 сотиқ заминаи, 3 дархона ба калидоруш кардагӣ, кухни, баня, ана тандурхона, ҳоҷатхона доштаи. Обуш, бардори азиз, дарни ҳавлида 24 соат меоя мега. Нархи хона 238 000 сомон, харидори аниқ бошем, бо савдо мешава. Агар ягон хона дар шаҳри Душанбе боша, болои сум метем мега, бардори азиз. Марҳамат, Маълумоти мисол бештара занг мезанен, аз соҳиби хона мегирен. Се рақамҳои телефон шамондагиам, ду рақами поёнаш WhatsApp дора бардори азиз. Чӣ хеле ки гуфтам, нархи хона 238 000 сомон. Агар дар шаҳри Душанбе хона боша, болои пул медодиянд. Бардори азиз, мегзарем ба 9 миллиони имрӯза. Барои меҳнатҳои мо, бардори азиз, лайкҳоро фаромӯш накарда бошем. Бо ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, яъне ки пешина номаш Сарбандай. Духонага квартира дар якум этаж қарор дорад, бардори азиз. Чораҳаи Эмомалӣ гуфтагиай. Шаҳри Сарбанд, чораҳаи Эмомалӣ. Бардори азиз, дом новостройка буда, квартира ремонт доштай. Соҳиби квартира маълумот додагиай, ки срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 125 000 сомонӣ. Касе харидор бошем, бардори азиз, бо арзон мекуна. Числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанед. Бардоре ки Россия гуфта будем, ки шаҳри Ваҳдат квартира арзон шава, бимонен. Ина марҳамат, гӯш кунен, квартираи арзон гап мезанам барои шумо ҳами квартира. Бардори азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, наздикии беморхонаи марказӣ гуфтагиай. Як хонага квартира дар ҳафтум этаж қарор дорад, 40 квадратҳай, дом новостройка, квартира без ремонт, коробкааш хеле ки дар навори десен. Соҳиби квартира маълумот додагиай, ки як хонага дар назди беморхонаи марказӣ дар ҳафтум этаж мисол ҷойгир будай. Бардори азиз, лифтам доштай. Срочно бояд бифурӯшанд квартирара. Нархеш 125 000 сомон. Касе харидор бошем, бо арзон мешава. Ханам хеле бачаҳои чай бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. Аз куҷое ки квартираҳои мисол арзонак, аз куҷое ки хонаҳои заминӣ мисол бочкаи фурӯшӣ рӯй кардан, хонаҳои заминӣ квартираи арзон рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтам. Фикр мекунам, ки хай нархҳои зур буд, бардори азиз. Хай барои меҳнатҳои мо ядона лайкира биҷиқен, аётон наброрен, ядона лайкира биҷиқен. Касе дар канали мо меҳмонем, бардори азиз, поратон ки видеоҳои маро якмин шида тамошо кунед, каналда подписаться кунед. Бардори азиз, мумкин аст 30% ё 40% подписаться кардагӣ несен. Хоҳиш мекунам, бардори азиз, форатон ки мисол ҳамин канал замин, хона, квартираҳои арзон бихарен, ӯ вақтона намегирад, каналда подписаться ҷиқиден, зангулачара бологӣ бологӣ дамонен, ке ки ман видеои нав кардам, шумода мисол сообщение, яъне ки уведомление мерава. Шумо метавонед, ки ҳамин канали ма ягон чизи арзон насибтонда боша, иншоалло ки мехаренда, бардори азиз. Барои ҳамун дастгирии моро фаромӯш накунед, меҳнати мо барои шумо ай. Ва аз куҷое ки хона, замин, квартира дар кораи, комментарда бинависед, мо дар видеои оянда насиб иншоалло мисол арзон арзон ша барои шуморо реклама мекунем. Дӯстони азиз, дигар гапам надорам. То видеоҳои оянда Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Дар куҷое бошед, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед. Дастгирира фаромӯш накишеринар. Хаяка.